салому дуруди бепоён ба кулли ҳамватанон, ҳамдиёрони азиз, умедворам ки хубу бардам бошед. бародарои азиз, подписчикони гироми қадр, аз замин то осмон ман ба ҳар яки шумо миннатдор ҳастам. зиёда аз 330 000 ҷамъоварӣ кардем барои Тағои Саъдӣ. худо хоҳад мана балинса овардем, то охира наворо тамошо кунед. ва барои бародарои шаҳри Екатеринбург, хоҳарои шаҳри Екатеринбург кор аст. касоне ки дар Тоҷикистон омаданӣ ҳастед, барои шумо ҳам кор аст. бародарои азиз, метавонед биёед. хелебзавод дорем. барои духтаро фасовка дорем дар худи шаҳри Екатеринбург. смена аз 1600 сар мешавад. сделни агар плана буд каред, смена 2000. номери ман дар зер навор мешавад. инчунин авиакасе мо кор каридааст. барои бародарое ки ҳуҷҷатҳошонро тахт кардан дар кор, ҷои хоб лозим, ҷои хоб дорем, ҳамунҷа прописка мекунад. номери ман дар зер навор мешавад. худованди карим ба даргоҳаш қабул кунад. сабабгори ин хайр ма шидаму хайр кардаги хайраш худованди карим қабул кунад. Аллоҳу акбари кабиру мутаал. ин ҳама одаме ки маён овардан, ма хайр шукри худоли укол таблетка хеле ба худам. аку бачаҳо ма барам мозид аку мебарам аз ин метаж даст ма гуфтан куҷои ма метирошану хайка намедонам бо чӣ кор дорам. паноҳтон ба худо бародарои азиз. ин марҳамат маро овардан намиҷа кардиологический центр, инами палатама, инам палата овардан ма. ака худо ризо шава, ҳамин рӯз рӯзи якумай маро овардан. ҳамиҷада 4-5 рӯз хо мерам, обследование мезгаронам, хеле мекунам. ҳамин 5 рӯз ҳамиҷадам. баъд аз инҷа бахай насиб боша ба чизе ки бошава. ҳаминҷа овардаги оле хоҳум кардагиам. ин балнисаи ҳам пеши сараковаира кардиологический центр мегӯянд, чӣ мегӯянд. ҳар хулоса инам хел бародарои азиз, кадоме ки дастгирӣ кида худованди карим хайр шава, даргоҳаш қабул куна. парвардигоро дар ному ҷонум дар паноҳи худ нигаҳбону боша. амин. аллоҳу акбари кабиру мутаал. ин ҳама одаме ки маён овардан, ма хайр шукри худоли укол таблетка хеле ба худам. аку бачаҳо ма барам мозид аку мебарам аз ин метаж даст ма гуфтан куҷои ма метирошану хайка намедонам бо чӣ кор дорам. паноҳтон ба худо бародарои азиз. навор мешавад. баъдан ногуфта намонем, як бародари азизи қадрдони мо, касое ки ба ин университетҳо дохил шудан мехоҳед, барои худ ҷои кор кофтан мехоҳед, инчунин дар номраи ман бароед. ман ва бародара номашона метиҳам. тамоми университетҳо ба кӯмак мекунанд, ёрдам мекунанд, дохил мешавед. бо барои ин отдельно видео мекунем. худо хоҳад бо подробнатар барои шумо мефаҳмонам. номраи ман дар зер навор мешавад. наворо то охир тамошо кунед. лайку падилисаро фаромӯш накунед. лайк ин як пешравии бародари шумо, ҳамватани шумо. агар ҳамватанотонро дӯст меторед, ҳурмат мекунед, аз ҳамин мо чӣ мекунем? ҳамин лайкҳои шумо бо мефаҳмем ки шумо қадрдонӣ мекунед ва дӯст мебинед. бовар кунед ҳамватани азиз, ҳаракат мекунам каме ҳам бошад барои ҳамватанон, барои бародаро, хоҳаро, модаро хизмат карда бошем. шиори мо, шиори канали фикри шумо дар фикри шумо ҳастем, шумо низ дар фикри мо бошед. ҳар яке мо дар фикри якдигар бошем. худо хоҳад ин ободӣ обод мешавад.